ویدیوی 15 стипендияи давлати Туркия тарзи дуруст пур кардани саҳифа қисми академическая квалификатсия яъне маълумот дар бораи таҳсилоти илмӣ. салом дӯстон, баъд аз пур кардани маълумот дар бораи таҷрибаи корӣ мегузарем ба қисми академическая квалификатсия. баъзе донишгоҳҳо ва барномаҳо натиҷаҳои имтиҳонҳои байналмилалӣ аз қабили ГРЕ, ГМАТ, SAT, ALES ва ғайраҳоро талаб мекунанд ҳамчун шарти ба қайдгирӣ. ҳангоми интихоби донишгоҳҳо ва барномаҳо номзадҳо бояд талаботи тахассуси илмӣ ва шароити махсуси барномаро тафтиш кунанд. шахсоне ки ҳуҷҷатҳои дар бора зикршударо доранд бояд варақаҳои дахлдорро пур кунанд ва ин саҳифа барои онҳо муҳим аст. ГРЕ, ГМАТ, SAT, ALES чист? инҳо имтиҳонҳои байналмилалианд ки аз тамоми донишгоҳҳои дунё қабул карда мешаванд. агар шумо ба яке аз ин имтиҳонҳо даромада бошед, метавонед онро ҳамроҳ кунед ва имтиёзи худро боло кунед. дӯстон, ин буд маълумот дар бораи академическая квалификатсия. дар видеои навбатӣ маълумот дар бораи общественная работа яъне кори иҷтимоӣ дода мешавад. бо мо бимонед ва ояндаи худро обод кунед. My Dream Turkey. ба видео лайк гузоред ва ба канали мо обуна шавед. ташаккур.